روز بخیر بیننده‌های عزیز، با امید آنکه روزی خوبی خواهید داشت برنامه نویدی بمدادی را از آزادی تقدیمتان میکنم. سروینازی روحلو هستم و تا 10 دقیقه دیگر شما را با خبرهای تاجیکستان و جهان آشنا خواهم کرد. امروز 1 اپریل است و ساعت در دوشنبه 11. سرخط مهمترین خبرهای روز. مуовини вазир якҷокунандаи ду Корея аз мансаб барканор шуд. шӯрои уламои Тоҷикистон аз мардум хост бидуни таъхир ваксина бигиранд. даъвати ҷавонон барои хизмат дар артиш шуруъ шуд. самариддин ализода муовини вазири тандурустии Тоҷикистонро ки суҳбатҳояш ҳангоми муаррифии ваксинаи астразенека дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳс барангез шуд, аз мансаб ронданд. дар ин бора рӯзи 31 март қарори ҳукумати Тоҷикистон содир шуд, вале дар он сабабашро нагуфтанд. як мақоми вазорати тандурустӣ рӯзи чаҳоршанбе бо шарти зикр нашудани номаш ба радиои Озодӣ гуфт, сабаби асосии барканории Самариддин Ализода беомодагӣ иштирок кардан дар муаррифии ваксинаи астразенека будааст. Самариддин Ализода рӯзи 18 март дар як нишасти матбуотӣ ва дар ҳузури намояндагони ЮНИСЕФ ва Созмони ҷаҳонии тандурустӣ эълон кард, ки Тоҷикистон аз ин навъи ваксина даст намекашад. аммо он чи номи ӯро ба шабакаҳои иҷтимоӣ кашонд ва боис ба баҳсҳои зиёди корбарон шуд, на изҳороташ дар бораи ваксина ва ё таъсири он, балки шеваи муаррифии меҳмонҳову байни номи кишварҳо буд. аз ҷумла вай ҳангоми суҳбат ба ҷои Кореяи Ҷанубӣ номи Кореяи Шимолиро ба забон овард ва дар ҳоле ки хатояшро ёдрас шуданд, норозиёна гуфт, чӣ фарқ дорад, ҳарду ҳам Корея аст. вай ҳамчунин ҳангоми муаррифии номи намояндаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ва ЮНИСЕФро, ки дар паҳлӯяш нишаста буданд, дуруст ба хотир оварда натавонист. Самариддин Ализода ба ин баҳсҳо ҳеҷ вокуниш накард ва чанд рӯз баъди он дар маъракаи ваксиназанӣ иштирок намуд. Ализода ҳамагӣ 9 моҳ пеш ва дар авҷи бемории ҳамагир дар Тоҷикистон ба ин мақом таъин шуда буд. иёлоти муттаҳидаи амрико мақомоти Тоҷикистонро барои рабудани мухолифин дар хориҷа, шиканҷа дар боздоштгоҳҳо, таҳдид ба фаъолону рӯзноманигорон ва маҳдудияти озодии баёну ақида танқид кардааст. гузориши амрико дар бораи риояи ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар соли 2020 рӯзи 30 март дар сомонаи департаменти давлатӣ нашр шуд. мақомоти Тоҷикистон ҳанӯз вокуниш накарданд, вале дар гузашта гуфтанд, амрико гузоришро бар пояи хабари матбуот менависад, ки на ҳамеша воқеият дорад. дар гузориши нави амрико гуфта мешавад, шиканҷа дар боздоштгоҳҳои Тоҷикистон дар соли гузашта кам нашуд. қаблан эътилофи зидди шиканҷа низ гуфта буд, соли гузашта аз наздикони боздоштшудаҳо 25 шикоят гирифт. пайвандони гумонбарон гуфтанд, маъмурони интизомӣ онҳоро барои ба дӯш нагирифтани гуноҳ шиканҷа карданд. додситони кулли Тоҷикистон дар ним соли гузашта сабти танҳо 8 мавриди шиканҷаро эътироф карда буд. муаллифони гузориш навиштанд, ҳукумати Тоҷикистон соли гузашта бо вуҷуди фавти сокинон сирояти коронавирусро дер эътироф кард ва соли гузашта омори воқеиро аз сокинон пинҳон дошт. аз ҷумла дар бораи зиндонёни бемор ба наздиконашон сари вақт хабар дода нашудааст. имрӯз 1 апрел даъвати баҳории ҷавонон ба артиш шуруъ шуд. бар асоси фармони президент, ки рӯзи 13 март имзо шуд, ҷавонони синни 18 то 27 соларо барои хидмат дар артиш ҷалб мекунанд. ҳамзамон бо ин фармон ҷавононе ки 2 сол дар артиш хидмат карданд, аз масъулият озод мекунанд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар вазифадор шудааст, ки барои муоинаи тиббӣ даъватшавандагон табибону мутахассисони бо таҷрибаро сафар барнамояд. даъват ба артиш бар асоси қонуни нав дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ сурат хоҳад гирифт, ки моҳи пеш ислоҳ шуд. дар даъватҳои гузашта ба артиш сокинон аз истифодаи зур ё аблава шикоят доштанд. бисёре аз сарбозон гуфтанд, ки онҳоро бо роҳи зур ба хизмат бурданд. ҷалб нашудани писарони мансабдорон як сабаби норозигии сокинон гуфта мешавад. бино бар он ҳар сол то 10% ҷавонони синни хидмат ба артиш ҷалб шуда, онҳое ки намехоҳанд хидмат кунанд бо пардохти маблағ ва таъмини якмоҳа соҳиби билети ҳарбӣ хоҳанд шуд. масъулони кафедраҳои ҳарбӣ ба донишҷӯён нархи намуди нави хидматро 28 000 сомонӣ эълон карданд, вале як мусоҳиби радиои Озодӣ дар яке аз комиссариятҳои ҳарбӣ гуфт, ҳоло
ҳама мунтазири қарори ҳукумат дар ин бора ҳастанд. бино бар тағйироти воридшуда ба қонуни сарбозӣ, ҷавононе ки кафедраҳои низомиро хатм мекунанд танҳо баъд аз 12 моҳи хидмат дар артиш соҳиби рутбаи афсари эҳтиётӣ хоҳанд шуд. дар гузашта хатмкардаҳои донишгоҳҳое ки дорои кафедраҳои ҳарбӣ буданд, бо иштирок дар давраҳои 40 рӯза соҳиби билети ҳарбӣ шуда рутба мегирифтанд. соле дар Тоҷикистон ду бор, яке баҳор ва дигаре тирамоҳ, ҷавононро ба сафи артиш ҷалб мекунанд. шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон аз мардум хостааст ки фаврӣ ва бидуни таъхир ваксинаи зидди коронавирус бигиранд. дар муроҷиате ки рӯзи 29 март нашр шуд, гуфтанд имгузаронӣ ягона роҳи нигаҳдории солимии миллат аст. дар Тоҷикистон рӯзи 23 март имгузаронӣ ба зидди коронавирус оғоз шуд. барои ин кор кишвар 192 000 воя ваксинаи астразенекаро дарёфт карда, дар назар аст ваксинаҳои русӣ ва чинӣ бигирад. ба бовари аъзои шӯро, худдорӣ аз гирифтани ваксинаи зидди COVID-19 оқибати ногувор дорад. аз рӯи тартиби вазорати тандурустӣ бояд дар навбати аввал кормандони тиб ва сипас шахсони аз 60 сола боло зидди коронавирус бояд эм карда шаванд. дар аксҳое ки дафтари матбуоти вазорати тандурустӣ нашр кард, дида мешавад феълан асосан пизишкон ваксинаи зидди коронавирус мегиранд. вале дар пайи баҳсҳо атрофи бехатарии ваксинаи астразенека, баъзе аз пизишкон ва сокинон гуфтанд дар гирифтани он чандон саросема нестанд. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд ки аз 10 январ ба ин тараф дар кишвар ягон мавриди сирояти коронавирус сабт нашудааст, ҳарчанд иддаe ба он бо шубҳа менигаранд. пас аз он ки Somon Air ва Ютейр нархи сафар аз Душанбе ба Москав ва ё баръакс аз Москав ба Душанберо эълон карданд, рӯзи 31 март гурӯҳе аз сокинон барои харидани билет дар назди дукони агентии алоқаи ҳавоӣ дар пойтахт ҷамъ омаданд. ба қавли харидорон билетро дар он ҷо мефурӯхтанд. нуқтаи билетфурӯшии агентии алоқаи ҳавоӣ дар наздикии бозори собиқи Шоҳ Мансур ҷойгир аст. интизор меравад ба зудӣ фурӯши билетҳо дар хатари Москав Душанбе Москав шурӯъ шавад. то он дам кормандони мақомоти интизомӣ дар назди дари нуқтаи билетфурӯшӣ як рӯйхати навбатпоёнро тартиб медиҳанд. хабаргузори Азия плюс бо такя ба намояндагони ширкатҳои Somon Air ва Ютейр навишт, ҳанӯз билетҳоро ба фурӯш озод набароварданд. аммо онҳо гуфтанд нархи билетҳо аз Душанбе ба Москав $349 ва аз Москав ба Душанбе $143 муқаррар шуд. ин дар ҳоле ки баъзе аз навбатпоён ба радиоозодӣ гуфтанд ба онҳо бо арзиши гаронтар билет пешниҳод шудааст. қаблан Азиз Набизода, муовини раиси оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон, ба радиоозодӣ гуфта буд, аз ширкатҳо хоста шудааст нархи билети рафту баргашт миёни Тоҷикистону Русия аз $450 то $500 зиёд нашавад. интизор меравад парвози нахустин шаби 3 апрел тавассути ҳавопаймои ширкати Ютейр анҷом шавад. ҳавопаймои Somon Air рӯзи 6 апрел ба Москав сафар хоҳад кард. вазири ҳифзи тандурустии Қирғизистон Олимқодир Бейшеналиев гуфт барои харидории ваксинаи русӣ зидди коронавирус Спутник V бо тоҷирони қирғизистонии муқими Русия гуфтугӯ дорад. ба гуфтаи вазир, ба ҷуз ин Қирғизистон интизор дорад ки дар моҳҳои наздик 500 000 воя ваксинаи Спутник V вориди кишвар созад. дар бораи дастрасии ин миқдор вояи ваксина президентҳои ду кишвар созиш ҳосил карда, дар Қирғизистон рӯзи 29 март марҳилаи аввали ваксиназании сокинон шурӯъ шуд. дар он кишвар ҳоло аз ваксинаи чинии Синофарм истифода мекунанд. чин ба Қирғизистон 150 000 воя ваксина додааст. Дмитрий Песков, сухангӯи президенти Русия, гуфт ки Кремл аз афзоиши шиддат дар Донбасс нигарон аст. ҷониби Украина мумкин аст бо роҳандозии иғво ҷанге шурӯъ кунад. албатта мо намехоҳем чунин шавад, гуфтааст ӯ. Руслан Хомчак, фармондеҳи нерӯҳои мусаллаҳи Украина, хабар дода буд ки Русия ба марзҳои Украина 4000 нерӯҳои иловагии низомӣ ва техникаи низомӣ интиқол додааст. рӯзи 26 март дар вилояти Донецк дар натиҷаи оташкушоии ҷудоихоҳони рӯ ба Русия 4 низомии Украина кушта шуд. низоми мусаллаҳона дар Донбасс баҳори соли 2014 баъди ғасби Крим аз сӯи Русия шурӯъ шуд. дар тамоми ин муддати ҷанг дар Донбасс аз 5 то 10 000 кас кушта шудааст. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 1 апрел чунин таъин кардааст.
хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдиматон кардам. Матлабҳои бештари моро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ пайгирӣ кунед. То барномаи навбатӣ, худо нигаҳдор.